соли 2021 барои тоҷикистони азизамон соли махсус, яъне ҷашни бузурги 30 солагии истиқлоли давлатӣ мебошад. бо мақсади истиқболи сазовори ин санаи муқаддаси таърихӣ бо қарори ҳукумати мамлакат нақша чорабиниҳои ободонию созандагӣ қабул гардидааст. ин аст ки аз ҷониби кормандони ташкилоту муассиса, идора ва сокинони маҳал ин амал ҷонибдорӣ гардида, баҳри сарсабзу хуррамгардонидани диёр саҳми арзанда гузошта истоданд. халқи шарафманди тоҷик дорои нангу номуси ватандорӣ ва ҳисси баланди миллӣ буда бо чунин хислатҳои неку созандаи худ метавонанд ҳар як иқдоми ҳукумати ҷумҳуриро сари вақт амалӣ намоянд ва ватани муқаддаси худро ба кишвари ободу пешрафта ва ҳамқадами ҷаҳони муосир табдил диҳанд. чун анъана ҳамасола дар арафаи ҷашни байналмилалии наврӯзи хуҷастапай, сокинони вилоят бо иқдоми нек ба ҳашари умумӣ баромада ба тоза кардани гирду атрофи хона, маҳал, коргоҳ ва якгӯшаи диёр камари ҳимат мебанданд. амалҳои созандаю наҷибонаи гузаштагони хешро идома бахшида, баҳри сарсабзӣ ва кабудизоркунӣ аз худ саҳми муносиб мегузоранд. сокинони ватандӯсту хештаншиноси ноҳияи Вахш бо заҳмати содиқонаву аҳлонаи худ кӯшиш ба харҷ дода истоданд, ки ниёлони ороишиву ҳамешасаб шинонида симои ноҳияро зебогӣ бахшанд. кормандони бахши ҳифзи муҳити зист дар иҷрои сари вақт ва босифат анҷом додани корҳои ободониву кабудизоркунӣ нақши бағоят бузург доранд. тибқи нақшаи ноҳия 18 000 ниҳолҳои ҳамешасабз, сояфкан ва ороишӣ ба нақша гирифта шуда буд. то имрӯз зиёда аз 18 000 ниҳолҳо шинонда шуд, ки 101% ташкил медиҳад. 12 000 гули лола, 30 000 гули садбарг дар тамоми ҷамоати шаҳраку деҳот шинонда шуд. ободу зебо гардонидан, ниҳолеро сабзонидан қарзи шаҳрвандӣ буда, ин амал низ ба сату сифати зиндагии мардуми шарифи ноҳия мусоидат менамояд. кормандони корхонаи давлатии фаръии хоҷагию манзилии ноҳия баҳри кабудизоркунӣ аз имкониятҳои мавҷуда васеъ истифода бурда дар ин самт саҳми муносиб мегузоранд. барои дар як сатҳи баланд ҷашн гирифтани 30 солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷашни дар пеш шудан наврӯзи байналмилалии Ҷумҳурии Тоҷикистон, корхонаи мо тасмим гирифтааст, ки маркази ноҳияро ба гулҳои ҳамешасабз, гулҳои лола, гулҳои садбарг ва инчунин дигар дарахтҳои ороишӣ сабзу хуррам гардонад. ба хотири ободии ватани маҳбубамон ҳар як шаҳрванди кишвар вазифадор аст, ки дар раванди корҳои созандагӣ, ободонӣ, кабудизоркунӣ саҳми арзанда гузошта ҷашнҳои дар пеш истодаи миллатро сазовор истиқбол намоянд.